салом духтарако созед назен саломати хуба инак боз ҳаманзури шумо мегарда паплинои арзон бисёр хоҳиш карда буданд марамат паплинои хушрӯвай ина санча дорай сифатошда гап нест 65 сомон як либосуш барои туй барои маърака бисёриё мепурсанд марамат нигоҳ кунед чихел хушрӯвай доингана ино доинган тамошо бинед гулакоша бинед гулои ипек сангош инам хеле фақат ки камай сангош барои ҳавай 65 сомон марамат каседа дар курай духтаракои азиз интихоб кунед оптовиш бо арзонай барои туй мегиред барои мисол маърака мегиред марамат муроҷиат кунед рақамо ҳаст дар рӯи экран инаи гулои ипекам ҳамхел мана оз дигарошам хел умумӣ карда нишон метавон духтаро нигоҳ кунед и гули ваяй чӣ мегӯянд доингам хушрӯвай ай дига цвечам аста ина ози нишонтон метам ина ҳа и цвеча диден иш дига хелай ина оранҷеви дига хелай бо ина иш дига хелай диден се расидкаи фасон ина кушодагиш марамат духтаро интихоб кунед дарава как бурда шумода доставка мекунанд нархшон 65 сомон як либос 65 сомон аз ду та боло доставка мешавад духтаро расчетотона бигирен ана нигоҳ кунед ина ипекгилай диден ипекгилакои фасон ҷода бу гулмайдои хушрӯ ҳастай диден чихе бисёр ина ям ипекгилай мана ипекгилакай мана бинен охир якта ба якта нишонтон бутим ва ҳазур тамошо кунед тигриш ядона будай бо тамом нашава инаҳа марамат сиёҳуш аст баъд ина сабринаи назира мепурсен ку атласша духтаро ма шумода 80 сумаша нишон додум инаи боша вай 65 сумаш сангиш камтаракай 65 сумашай ина марамат хоҳен аз инам гирен беҳад фасон инами гилоям биненда чихе гилакои хуш идига нархай ҳамин нархай ва иша бинен иқа хушрӯ ира бинен мефаҳмидум аями видеоро сар мекардам духтаро барое ки то охира бисёриё видеоро тамошо намекунанд иглора вай мекунанд намебинанд хулоса ина диден чихел хушрӯ ина фасонак нархи 65 сомон як либосуш беҳтарин инаи дигар ранга ё ҳамун ранга хушрӯан ё ва иша бинен духтаракои азиз мана ҳамаи ҳамин ҳози акция шудагай 65 сомон ду либосуш ай ду либос боло доставка мешава як либос 65 сомон ай ду либос боло доставка мешава касе бо оптови мегира оптовиш бо арзонай марамат инаи сабинаи назри и цветча бинен чихе хушрӯ ана гулмайдатон маҳқултон боша и моделоро тамошо кунед духтарако нигоҳ кунед чихе моделакои фасон ина атлас гулак ана хе гулчамайда ана ин намуд хулас ва ёша бинен охи чихе хушрӯи гулчамайдо духтарако боварӣ дорум маҳқултон меша аз наздик бинен манаи розвишай иш боша зарчашай беҳтарин новинко беҳтарин модело бо нархи дастрас марамат хоҳишмандон муроҷиат кунед дарава как доставкатон мекунанд боқӣ саломат бошед хайр